салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон, падарон ва модарон. Видеое ки дирӯз мо мондем дар муддати хеле кӯтоҳ просмотри хеле зиёд гирифт, ки яъне нишон медиҳад ки бародарои мо хоҳиши моро дар замин намондан ва ба дигарон расондан. ва ҳамин видеое ки дирӯз мо мондем ба хотири як сурате ки дар охир ҳамин видео буд, ки як шахс гарданаш бурида буд. мақсад ба хотири ҳамун сурат ҳамин видеоро ютуб ва канали мо удалит кардан. ва хоҳиш мекунем аз шумо бародарон, ки ҳамин видеое ки ҳозир шумо тамошо кардаистед ба дигарон илтимос калом мекунам ба дигарон барасонем. ва баъдан дар муддати кӯтоҳ аз як шабона рӯзда бародарои ки мақсад ҳамин видеоро тамошо кардан фаъолона иштирок кардан, бениҳоят аи чиз ман хурсанду аи чиз ман ҳеҷ боварӣ надоштам, ки дар ҳамин муддати кӯтоҳ бародарои мо ҳамин қадр ҳиссагузорӣ мекунанд. раҳмат падару модари ҳамун шахсҳое ки мақсад дастгирӣ кардаистанд ва дастгирӣ мекунанд. раҳмат падару модаратонда, раҳмат ки ҳамхари фарзанди баранду барномус тарбия карданд, ки ғамхори ватану миллату ғамхори мардуми мусалмонанд. раҳмат падару модари шумода. ва баъдан бародаро зангҳои хеле зиёд ки зиёда аз 1000 зангҳои телефони, зиёда аз 1000 смсҳое ки дар ватсап да мо омаданд, мо ҳамаи ира бародаро баъзеша ҷавоб дода тонистем, баъзеша натонистем, ай мо хафа нашавем. ва баъдан як чиза шумо дар гуфтаниям, ки ман ростӣ гап тоқаем дар ин кор. ба хотири ҳамин бародаро вақте ки гоҳ телефони ман хомӯш мешавад, гоҳ ман телефонам бардошта наметавонам ё смс ҷавоб дода наметавонам, ин кор шумо мақсад ташвиш накашед, метавонем ба ҳазур самихтона бигзорем. мақсад ҳамин сбербанке ки дар экран меброя, ҳамин номерои ҳам билайн ҳам мегафони мақсад як мегафони дига пуш кардем меброя, ҳамин номерода метавонем самихтона беташвиш бигзорем бародаро. иншоаллоҳ ҳамин банкомат чека ки гирифтем шумо ҳатман сум ба мо меояд, мерасад. барои ҳамин бародаро бисёре бародаро занг мезананд, ки дар номерои телефонтон шод партоед мешавад бародаро. мақсад ҳамин номерои билайн, номерои мегафон, чихеле ки дар номерои телефони худтон шод мепартоед, ҳамахел дар ҳамин номеро бародаро шод мепартоед. тамом. барои ҳамин бародаро ҳамаи ӯ шахсое ки дар смсҳо ҷавоб дода натонистам ё дар зангҳои телефонашон ҷавоб дода натонистам, ҳамаи шумо бахшиш мепурсам. ва баъд як масъалаи дига, ки бисёре бародаро занг мезананд, мегӯянд, ки мақсад ё чанд сум партоем ту мақсад қабул мекунем, ё баъзе занг мезананд, ки мегӯянд мо дар ҳамин стройка 20 нафаре, мо дигар бародароро видеои шуморо нишон додаистем, даъват кардаистем. мақсад мегӯянд бовар намекунанд ё қабул намекунанд, ки мақсад мегӯянд, ки мо проблема дорем. як чиза гуфтаниям бародаро, ки худо аҳд ба сари ягон мардуми мусалмон ин рӯз наёяд. ин проблемае ки ё дора, мо ростӣ 1% надорем. худо аҳд надошта бошем ҳамин чиза, лекин мо 1% ҳамонро надорем. мо бояд шукрона кунем, ки мо алҳамдулиллоҳ тенҷӣ амонӣ хушру хоб менем дар болиштаки гарм, хушру нарм гарм, хушрӯ мехезем ва хомон. мақсад дар мамлакати тенҷу ором ҳастем. мо бояд аи шукрона кунем. ӯ бародарои мо дар болои санг, дар болои лой, дар болои дарахт ай гиштагиву ташнагиву ай бедоригӣ мурдаистанд. ман ҳеҷ боварӣ надорам, ки проблемаи мо чунин проблемаи мо вазбин бошад. ман медонам мо мушкилӣ дорем, мақсад дар ғарибием ва дур аз падару модар. мақсад ин ҳеҷ 1% ҳамон бародарои мо намебурад. барои ҳамин бародаро ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ай шумо $1000 не, 1000 рубле не, ақаллан ҳадди ақал 100 рублеӣ агар ки ҳамаи мо партоем, иншоаллоҳ беҳтарин хайра мо барои бародаро метавонем, беҳтарин шароитро барои бародарое ки дар Мянма имрӯз ба саршон мусибат омадагист, мо иншоаллоҳ беҳтарин шароитро барои бародаро омода мекунем. барои ҳамин бародаро бетараф набошед. ҳамин видеоро тамошо кардем. ба ҳамаи бародарое ки то чене ки зудтон мерасад, мақсад ин видеоро ба дигар бародаротон бирасонед. иншоаллоҳ класс биҷиқед. вақте ки ҳар як классе ки шумо биҷиқед, мақсад рейтинг мегӯем ҳамин статуси ҳамин видео баланд мешавад. вақте статуси ҳамин видео баланд кашид, иншоаллоҳ дигар бародаро ва ҳамин чиз бохабар мешавад. дар комментария фикрҳои худтонро бинависед. ман фикрҳои шуморо мехонам, мақсад ман мехонам фикротонро. иншоаллоҳ дар ягон видео худо хоҳад фикрое ки мақсад зарур аст, саволое ки зарур аст, ман иншоаллоҳ дар ягон видео ҷавоб медиҳам. барое ки бисёре бародаро занг мезананд дар телефон, мақсад бениҳоят дуру дароз суҳбата давом мекунанд. дигар бародаро ва телефоншонро бардошта наметавонам. ба хотири ҳамин бародаро
به تشویش در همین نمرهای اینا یک بوتیا تکرار میکنم: سبیربانک، نمرهای بیلاین، میگافون سر میختور بگذارین. در نمرهای میگافونش برادرها التماس زنگ نزنین. به خاطر چی؟ به خاطر که نمره یک برادر دیگه ما فقط برای حصه گذاری نمره یک برادر استفاده برده استیم. التماس در همین نمره میگافونش زنگ نزنین. باقی در امان الله باشه. خداوند همه شما را نگهبان باشه. در حق پدر و مادر ما دعا کنید. در حق ما دعا کنید که اکثر در حق پدر و مادرم که فرزند چون ایوا خیلی دور میشوه، انشاءالله در حق ما هم دعا کنید که ساق سلامت برم، ساق سلامت به پیش پدر و مادرم باز بگردم. در امان الله خداوند همه شما را نگهبان باشه. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.